салом дӯстон, хушҳолам ки боз шуморо дар канали худ мебинам. 7 рӯз гузашт аз он вақте ки пас аз ҷарроҳӣ баргаштам ва акнун боз бо шумо ҳастам. Дар ин муддат ман бисёр пазмуни футбол шудам. Ҳама ин рӯзо ки наметавонистам видео сабт кунам, бо бетоқатӣ лаҳзаеро интизор будам то боз фикрҳои худро бо шумо тақсим кунам. ҳоло ман комилан барқарор шудам ва омодаам ба ритми одатии худ баргардам. ҳар рӯз видео сабт мекунам, дар бораи бозиҳо, трансферҳо, фикрҳои ҷолибро тақсим мекунам ва муҳимтарин рӯйдодҳои ҷаҳони футболро муҳокима мекунам. Ин ҳамон чизе аст ки ман сахт пазмон шудам фикрҳои худро баён кардан ва фикрҳои шуморо шунидан. Илова бар видеои канал ман боз як ҷое дорам ки мо метавонем дар вақти воқеӣ муошират кунем ва фикрҳоямонро иваз кунем. Ин канали телеграми ман аст ки дар он мо якҷоя мавзӯи гармтарини футбол, бозиҳои олӣ ва албатта трансферҳоро пайгирӣ мекунем. Пас агар шумо хоҳед ки аз ҳамаи рӯйдодҳо хабардор бошед ва чизҳои муҳимро аз даст надиҳед, ҳамроҳ шавед. Ман аз дидани шумо он ҷо ва шунидани фикри шумо шод мешавам. Биёед якҷоя футболро муҳокима кунем ва таҷрибаи худро бозам ҷолибтар созем. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Акнун дар ягон ҷо ба аз шунед, мо бошем сар мекунем. Барселона идома медиҳад сохтани ояндаашро тавассути нигоҳ доштани бозингарони калидӣ. Дар ин ҳафта клуб расман эълон кард ки шартномаи ҳимоятгари уругваӣ Роналд Араухоро то соли 2031 тамдид кард. Бо ин қадам овозҳо дар бораи эҳтимоли гузаштанаш ба Ювентус ки моҳи январ мехост ӯро ба дастаи худ ҷалб кунад, хотима ёфт. Вале Араухо содиқ ба клуб мемонад ки дар он ҷо ба яке аз асосҳои ҳимоят табдил ёфтааст. Ҳарчанд ин мавсим барои Араухо бо ҷароҳати мушакҳои паси зону оғоз шуд, аҳамияти ӯ барои даста наметавонад нодида гирифта шавад. Аз замони омаданаш ба Барса аз клуби Бостон Ривер дар соли 2017 ӯ дар 154 бозӣ ширкат варзида, Ла Лига ва ҷоми Испанияро ба даст оварда ба қисми ҷудонашавандаи хатти ҳимояи Каталониё табдил ёфтааст. Акнун ӯро 6 соли дигар дар либоси сабз олавӣ интизор аст. Дар ин рӯзи якшанбе Барса бо Валенсия дар доираи Ла Лига рақобат мекунад ва рӯзи чоршанбе Аталантаро дар Лигаи Чемпионҳо қабул хоҳад кард ва Араухо албатта дар ҳайати асосӣ хоҳад буд. ҳар вақте ки ман дар бораи Роналд Араухо фикр мекунам, як ҷанговар ҳақиқӣ дар хатти ҳимоя пеши назарам меояд. Ин шахс омода аст ки ба ҳар зарба рӯбарӯ шавад, масъулияти дастаашро бар дӯш гирад ва ҳамдастҳояшро роҳнамоӣ кунад. Медонед, дар замони мо камтар бозингар пайдо мешавад ки мисли Араухо бо чунин садоқат ба клуб пайваст бошад. Ювентус мехост ӯро бигирад. Табиӣ, зеро чунин ҳимоятгарон дар Аврупо ангушшуморанд. Аммо барои Барса ӯ танҳо як бозингар нест, балки асоси даста аст. Тамдиди шартнома то соли 2031 як изҳорот аст ки Барса ба ояндаи дарозмуддат фикр мекунад. Ҳа, ҷароҳатҳои имсол ӯро сӯз кардан, аммо ҳар касе ки футболро пайгирӣ мекунад, медонад ӯ боз бо қуввати бештар бармегардад. Барселона бозиҳои муҳим дорад ва Араухо дар ин рақобатҳо нақши асосӣ хоҳад бозид. Ин ҳамон бозингарест ки ДНК-и Барсаро таҷассум мекунад: фидокорӣ, устуворӣ ва хоҳиши ғалаба. Ман аз чунин бозингарон клубҳои бузургро воқеан бузург мекунад. Кайл Уокер, бозингаре ки номаш дар давоми солҳои зиёд бо дастаи пурқудрати Манчестер Сити пайванд ёфтааст. Ӯ дар ҳайати даста таърих сохт, 17 ҷом, аз ҷумла требли машҳурро ба даст овард. Аммо вақт мегузарад ва дар синни 34-солагӣ Уокер қарор қабул кард ки Этиҳадро тарк карда ба Милан гузарад. Ин гузариш на танҳо як қадами касбӣ аст, балки кӯшиши аз нав сохтани карьера ва ҳаёти шахсӣ мебошад. Баъд аз як соли душвор ки бо паст шудани сатҳи бозӣ ва мушкилот берун аз футбол пайваст буд, Уокер ҷустуҷӯи ангезаи навро оғоз мекунад. Италия бо муҳаббати беандозааш ба футбол ва таърихи бой ба ӯ як оғози навро пешниҳод мекунад. Шартнома то охири мавсим бо имконияти харид барои 4 миллион фунт баста шудааст ва Милан аллакай омода аст қисми зиёди маоши калони ӯро пардохт кунад. Дар ҷои нав Уокер на танҳо карьерашро идома медиҳад, балки кӯшиш мекунад ки равобити оилавиашро низ беҳтар созад ва як саҳифаи нави ҳаётро оғоз кунад. Кайл Уокер намунаи равшани он аст ки чӣ гуна карьераи як футболбоз метавонад дар муддати кӯтоҳ тағйир ёбад. Танҳо чанд сол пеш ӯ яке аз бозингарони калидии Манчестер Сити буд ва имрӯз ӯ ба Милан дар иҷора меравад. бисёриҳо мепурсанд чаро? Аввалан сину сол 34 сол барои ҳимоятгари флангӣ аллакай як сину ҷиддист. Рақобат дар Сити хеле сахт аст ва Пеп Гвардиола чӣ хеле ки медонем барои талаботаш маъруф аст. Камшавии сатҳи бозии Уокер дар моҳҳои охир ӯро водор кард ки андешаи
андеша кунад оё ӯ то ҳол метавонад ба даста фоида расонад. сониян ҳаёти шахсӣ. вақте ки берун аз майдон доимо моҷароҳо вуҷуд доранд, ин ба бозии ту таъсир мерасонад. футболи италия метавонад на танҳо имкони нишон додани қудрати касбиро диҳад, балки фурсате барои барқарор кардани мувозинати зиндагӣ бошад. чизи ҷолиб дар ин гузариш интихоб шудани Милан аст. ин на танҳо як клуб, балки як рамзи сабт ва таърих аст. ҳоло Милан як дастаи нав месозад ва шояд таҷриба ва хусусиятҳои роҳбарии Уокер маҳз чизе бошанд ки ба онҳо лозим аст. ва боз ростӣ бигӯем, Уокер на танҳо суръат ва қувват аст, ӯ як футболбоз бо таҷрибаи бузурги пирӯзӣ дар мусобиқаҳои сатҳи олӣ мебошад. агар ӯ тавонад ин рӯҳияи ғолибиятро ба Милан интиқол диҳад, ҳам клуб ва ҳам худи бозингар бурд мекунанд. пас вақте ки мо дар бораи гузариши Уокер ба Милан суҳбат мекунем, ин дар бораи охири достон нест. ин як саҳифаи нави он аст, як саҳифае ки дар он ӯ метавонад ба ҳама нишон диҳад ки ҳеҷ гоҳ дер нест ки аз нав оғоз кунӣ, ҳам дар футбол ва ҳам дар зиндагӣ. Винисиус Junior на танҳо яке аз бозингарони асосии Реал Мадрид, балки яке аз дурахшонтарин футболбозони замони муосир аст. ҳар як қадами ӯро тамоми ҷаҳони футбол мушоҳида мекунад ва овозҳо дар бораи гузаштанаш ба Лигаи Саудӣ оташро бозам зиёдтар мекунад. аммо ба назар мерасад ки худи бозингар оромӣ ва диққати худро ба карьераш дар Мадрид нигоҳ медорад. дар нишасти хабарӣ Карло Анчелоти тасдиқ кард ки бозингари бразилиягӣ дар Реал хеле хушбахт аст ва орзу дорад ки дар таърихи клуб нақши худро гузорад. бо вуҷуди овозҳо мураббӣ даъват мекунад ки ба воқеияти имрӯза диққат диҳем. Винисиус ҳоло ният надорад ки аз даста равад. аммо чун одат дар ҷаҳони футбол ҳамаи чиз метавонад дар як занги телефон тағйир ёбад. Лигаи Саудӣ аллакай чанд хариди шадиди худро кардааст ва кӣ медонад, шояд Винисиус ситораи нави онҳо шавад. қиссаи Винисиус ин қиссаи мадридизми воқеӣ аст. ӯ на танҳо ҳамчун футболбоз рушд кард, балки рамзи насли нави Реал шуд. овозҳо дар бораи гузаштанаш ба Лигаи Саудӣ албатта таваҷҷӯҳро ҷалб мекунанд, аммо биёед ростқавл бошем. футбол дар Бернабеу ва дар Лигаи Саудӣ ин ду дунёи комилан гуногунанд. Карло Анчелоти ба мо нишон дод ки Винисиус мехоҳад дар таърихи Реал номашро гузорад ва медонед, ӯ тамоми имкониятҳоро барои ин дорад. бозингари бо чунин истеъдод, бо чунин рӯҳия, бале пешниҳодҳо метавонанд афсонавӣ бошанд, аммо агар шумо футболро барои таърих, барои мерос бозӣ кунед, аз Реал рафтан ҳадди ақал як амали ғайримуқаррарӣ аст. албатта дар нишасти хабарӣ Анчелоти дар услуби худ буд. оромӣ ва эътимоди ӯ ҳамеша таассурот мебахшад. ҳатто вақте ки ба ӯ саволҳои ростӣ гӯем дилгиркунанда медиҳанд, ӯ қувват меёбад ки табассум карда ҷавобҳои самимӣ диҳад. ба фикрам ӯ возеҳ нишон медиҳад Винисиус дар ин ҷо аст, ӯ хушбахт аст ва ҳоло Реал ба вазифаҳои дигар диққат медиҳад. ва медонед, ман ба ин бовар дорам, чунки чунин бозингарон мисли Винисиус дар дастҳо на барои пул мемонанд, балки барои таърих. ва ин ҷавон бе ягон шубҳа ҳар ҳафта таърихро менависад. Ҷошуа Кимих бозингарест ки тасаввур кардан душвор аст ки ӯ аз Баварияи Мюнхен равад. яке аз бозингарони устувор ва универсалии футбол дар ҷаҳон. Кимих дар мавсимҳои охир барои Бавария нақши калидӣ дошт ва худро ҳамчун яке аз беҳтаринҳо нишон дод. вале тобистони оянда метавонад лаҳзаи тағйироти бузург дар карьераи ӯ шавад. дар пасманзари овозҳо дар бораи гузашти эҳтимолии ӯ ба Реал Мадрид, масъалаи шартномаи ӯ бо Бавария ҳарчи бештар мавриди таваҷҷӯҳ қарор мегирад. таври нашрияи Билди Олмо хабар медиҳад, бошгоҳи шӯҳратманди Испания аллакай гуфтугӯҳои пешакиро бо футболбози 29-сола оғоз кардааст. дар сурати рафтан аз Мюнхен, Сантьяго Бернабеу барои ӯ яке аз вариантҳои ҷолиб мебошад. аммо Реал ягона клубе нест ки хоҳиши ба ҳайати худ гирифтани Кимихро дорад. Барселона низ бо шавқу завқ ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ дорад ва дар дасти Каталониё як бартарӣ аст. сармураббии ҳозира Ханс Дитер Флик. маҳз бо роҳбарии Флик Кимих соли 2020 унвони секараторро бурд ва қисми муҳими он дастаи Бавария буд ки дар Аврупо ҳукмронӣ мекард. имконияти дубора ҳамкорӣ кардан бо Флик метавонад як омили калидӣ барои интихоби Барселона бошад, хусусан вақте ки Флик аллакай ба роҳбарият фаҳмудааст ки чунин бозингар ба системаи ӯ комилан мувофиқ аст. барои Бавария аз даст додани Кимих метавонад зарбаи бузург бошад, хусусан пас аз он ки Реал кӯшиши ҷалби Алфонсо Девисро кард. Девис дар Мюнхен монд, аммо оё роҳбарияти Бавария метавонад бозам як бозингари муҳими худро нигоҳ дорад? ва муҳимтар аз ҳама, оё худи Кимих омодааст ки пас аз як марҳилаи бо муваффақият дар Олмон муҳитро тағйир диҳад?
Кимих, Реал Мадрид ва акнун боз Барселона. Ин дигар танҳо овозҳои трансферӣ нест, ин як ҳикояи ҳақиқии ҷолиб аст. Ба назари ман Кимих дили Бавария ва мағзиён аст. Универсалӣ буданаш, хислатҳои роҳбарӣ ва қобилияти мутобиқ шудан ба ҳар гуна душворӣ ӯро як бозингари нутакрор месозад. Аммо биёед вазъиятро васеътар дида бароем. Реал ҳамеша маънои шӯҳрат, ҷолишои нав ва имконияти навиштани саҳифаи навро дар таърихи клуб дорад. Аммо Барселона чизи дигарро пешниҳод мекунад. Дубора ҳамкорӣ бо мураббие ки таҳти роҳбарии ӯ Кимих аллакай ба авҷи карьераш расида буд. ҳамкорӣ бо Флик соли 2020 на танҳо як муваффақият буд, балки як давраи пуршараф буд. Ман боварӣ дорам ки Флик медонад ки чӣ тавр метавонад потенсиали Кимихро дар системаи худ пурра ошкор кунад. Аз тарафи дигар Бавария хонаи Кимих аст, клубе ки ӯро ба яке аз беҳтаринҳо табдил дод. Саволи асосӣ ин аст, кадом чиз баръало бештар хоҳад шуд? ҳавас ба санҷидани худ дар чемпионат ва системаи дигар ё вафодорӣ ба клубе ки бо он ӯ ҳама чизро бурдааст? Чунон ки ман як мухлиси футбол ҳастам, умедворам ки ҳар ҷое ки ӯ меравад ин як қадами пеш барои карьераи ӯ мешавад. Вале ростӣ тасаввур кардани Кимих берун аз Бавария ҳанӯзам душвор аст. Ба фикрам моҳҳои наздик воқеан пур аз ҳаяҷон хоҳад буд. ҳамин тамом. бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.